Ассалому алейкум, меҳмононе аз дуру наздик омада. Имрӯз ба васфи модарон, падарони азиз дар таҳна Субҳоналии Умар Поклички Золотозуби дар шаҳри Москав ҳузур дорад, ки барои ғарибон сурудҳои худро иброз намояд ва бо ҳамроҳии ӯ Забиршо найнавози ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кабиршо тавлатчи беҳтарин ва Сасан дуторзани ҷумҳурии Тоҷикистон ва Тоқсанбек дуторзани ҷумҳурии Тоҷикистон ва биёед дӯстони азиз сурудҳои беҳтарини Субҳоналии Умар бо клички Золотозубиро гӯш менамоем. Işte